Мижгонаи Мирзо. Ман зинда, саломат, соҳиби оила. То ба ҳадде расид ки гузаштасан гуфтанд. Шумо зиндамӣ? Мо қариб ҷаноза рафтагӣ будем. Ёдатон омад? худ ба худ бо мурӯри замон Гуласал, Ғуломҷон Мирдатоев. Як чизи дигар барои ононе ки моро тамош карда истанд, ман фикр мекунам ки Хайнро ман гуфта наметавонам. чаро бо гузашти 10 сол Пурсидан айб надорад, гуфта расо пурсидед. интервюи эксклюзивӣ буд. Соли 2024-ро бо ана ҳамин барнома ҷамъ баҳс мекунем. аз YouTube канали Аҳрорид Channel тамошо кунед. тахминан аз соли 2008 то соли 2014 мо як симоро тавассути телевизионҳои маҳаллӣ қариб ҳар рӯз медидем ки яке аз симоҳои дӯстдоштаи суғдзамин гардида буд. Аммо яку якбора мо ҳамин симоро, ҳамин чеҳраро ва ҳамин инсонро гум кардем. Яъне дигарбора симояш, ҳунарнамоиву ҳунарварзиаш тавассути телевизионҳо ё тавассути радиоҳо пахш намегардид. ин нафаре ки ман дар назар дорам, ки аксар нафарон хуб мешиносанд, Мижгонаи Мирзо. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. ба хонаи худатон хуш омадед. Шумо низ хуш омадед. имрӯз хеле хушнудам ки шумо ба меҳмонии хонадони мо шудед. вазифаи ҳамешагии ман ин аст ки сарпарасти кулли барномаамонро ба шумо ёдрас намоям ки ин албатта бонки Имон International аст ки пайваста ба хотири осон намудани мушкилоти молиявии шумо кӯмаки худашро мерасонад. соли навии худро амалӣ созед. Барои гирифтани қарз то 50,000 сомонӣ дархост гузоред. Имон International, дӯсти молиявии шумо. дар анҷоми соли 2024 мо ҳамин гуна мақсад пеши худ гузоштем ки ҳамон инсонҳое ки як вақто ҳамеша бо мардум буданд, ҳамеша бо мухлисонашон буданд ва ҳамеша тавассути телевизионҳо манзури омма мегардиданду имрӯз дур шуданд, бо ҳамин гуна инсонҳо ҳамсӯҳбат шудем ва гуфтем ҳамин Мижгонаи Мирзо ҳам бо чӣ коро машғул бошанд, куҷо шуданд. Ҳамин гуна саволҳо хеле зиёд мешаванд ва аз мо ҳам бисёр дархост мекунанд ки ҳамин як бор Мижгонаи Мирзоям ёфта як бор суҳбат кунед. Ба ин хотир мо имрӯз дар паҳлӯи шумо қарор дорем. Як саломи оташини шумо ба онҳое ки шуморо мешиносанд ва дӯст медоранд. саломи оташини гарму ҷӯшон барои ҳамаи дӯстони ман. Ман бениҳоят шодам аз он ки шумо маро пазмон шудеду, маро кофтеду. Сипосгузорам аз ҳаре ки шумо аз шумо низ моро дарак кардед, пайдо кардед. ин хеле мамнунам аз ин. ва вақте ки саҳифаи инстаграмма кушодам, хуб аввалин саволе ки ёки аввалин комментарие ки мардуми азизи мо мекунанд, ин шумо куҷо будед? ин барои ман як чизи муқаррирӣ шуда аллакай ин суол. аз соли 2014 то 2024 боша 10 сол, 10 сол инҷо наем шумо куҷо будед, куҷо будед. Ин саволо мабодо шумо дилгир накард аз сабаби зиёд буданаш? Каме дилгир кард, каме хушнуд кард. Хушнуд кард аз он лиҳозе ки хайрат ки дӯст медоштиян ки пурсидосиян. ҳамчун шахсият. Масалан баъзе мешавад ки вақте ки касбатро иваз мекунӣ, мардум тамом туро фаромӯш мекунад. ман аз ин хушҳол шудам ки мардум маро ҳамчун шахсият дӯст доштанд. ба аксар меҳмонҳое ки ҳамин аз назари мардум дур шуданд, як саволи анъанавӣ дорам. ҳамин охирон ҳамсӯҳбат шудани шумо бо ҳамкасбои мо кай буд? ростӣ дар ёд надорам. дар ёд надорам, лекин бисёр нафарон ҳамчун журналист бисёр саволҳо медиҳанд. албатта вақте ки дар кӯчаҳо мегардӣ,
дар ягон ҷои ҷамъиятӣ мебинандад, албатта ин савол мешавад. Бо ҳамкасбони шумо дар ёдам нест, лекин охирон бор ҳамин рӯз ҳамин савол шудагӣ буд. 10 сол аз назари мардум ки дур будед, табиист ки масалан ҳамкасбои мо ҷустуҷӯ мекунанд, дархост мекунанд аз шумо ки биед аз шумо интервю гирем ё дар суҳбати мо ҳамин пешниҳодҳоро шумо рад мекардед ё ин ки пешниҳодҳо набуданд давоми ин 10 сол? пешниҳодҳо буданд, лекин на фурсат доштаму хоб на хоҳиш. Хуб, одатан бо чӣ баҳона рад мекардед? росте аз ҳамин савол монда шудагӣ будам, ки шумо чаро рафтед, шумо куҷоед, шумо кай бармегардед. Ман ки касби худро иваз кардам, сфераи худро иваз кардам, ба донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон интиқол шуда, касбомӯзӣ карда дар шаҳри Душанбе дар ҳамон ҷо чанд сол мондам. Аллакай ман автоматикӣ наметавонистам бо ҳамкасбаи шумо рӯбарӯ шаваму ҳамин мавзӯъро матраҳ кунам. фаҳмидам ки шумо аз ҳамкасбои мо дур буд, аммо бо ҳамкасбони қаблии худатон чӣ? Масалан ман овозхонҳоро дар назар дорам. бо онҳо албатта муносибати дӯстӣ дорем. дар ягон ҷо бинем хеле хуб суҳбат мекунем, хушнуд мешавем аз дидори ҳамдигар. мавзӯи мо фақат ҳамин чокада гаштӣ, куҷо гаштӣ, оила чӣ хел, ана ҳамин. агар махсусан гӯем бо киҳо наздик ҳастед? Бо кадом чеҳраҳои шинохтаи имрӯза? қариб ки бо ҳамашон. Гуласал, мана инҷо ҳамсояи мо Нилуфарбуча Тоҷибоева, бо он кас қариб ҳар рӯз ҳамдигарро мебинем. Бо Ғуломҷон Мирдадоев, бо аксарияти онҳо бисёр вомехӯрем, бисёр бо ҳам суҳбат мекунем. хуб, масалан бинед ки аз соли 2008 то 14 ки гуфтем дар ҷодаи санъат будед, аллакай гӯем омӯхта шуда будед ба ҳамин ҷодаву ба ҳамин роҳу ба ҳамин ҷода. ҳамин яку якбора нав кардани роҳи худ ё касби худ барои шумо мушкил набуд? ман одатан чунин шахс ҳастам ки дар ҳама шароит, дар ҳама ҳолат тез мутобиқ мешавам. намегӯям ки ман ина наметавонам ё ки не ман ба ҳамин чиз одат кардам. ин чиз дар принсипи ман нест. барои ҳамин ман хай тез мутобиқ шудам, тез одат кардам. хай буд каме мушкилӣ, лекин тез гузашта рафт. албатта боиси хушнудист ки масалан ҳамин чеҳраи дӯстдоштаи мардум бо гузашти расо 10 сол тавассути Инстаграм пайдо гардид ва онҳое ки хабардор шуданд фикр мекунам ки дарҳол подписатсия кардан ва обуначии шумо шуданд. яку якбора соли 2024 ин иқдом аз куҷо пайдо шуд ки дар Инстаграм кушому дар Инстаграм фаъол бошам, чун токунун шумо дар ягон саҳифао набудед? дуруст. вақте ки ман фарзанддор шудам, намедонам модари чӣ хел ҳастаму пурра ҳаёти худро ба фарзандонам бахшидам. модарми модар, занми зан. ман ба чунин хулоса омада будам ки ман аввал бояд вазифаи зании худро кунам. вақте ки фарзанди хурдиам камдар калон шуду ба боғчаи бачагона рафт, вақте ки шавҳарам пайваста видеороликҳои худро паҳн мекардану пешкаши мардум мекардан, ин ба ман як намедонам нерӯ бошад, намедонам илҳом бошад, як шӯъле ба дилам афтод ки хай чӣ мешуда бошад агар ман ҳамин хел блогерӣ ё сммшикинӣ ё як контенти оилавӣ кушоям. вақте ки ман саҳифаи Инстаграм кушодам, аз ман блогеру сммшик сохтанд. гуфтанд мана ин пешниҳод мекарданд мавзӯъро, мана ин дар ин мавзӯъ ягон чӣ гӯед, дар ин мавзӯъ ягон шеър қироат кунед. ва хушбахтона аз тарафи подписчикон, аз тарафи дӯстонам, ҳаводоронам хуб пазируфта шуд. ман гуфтам хай бояд давом диҳам. хуб, ҳамин умри Инстаграми шумо, умри ҳамин майнаш блогерии шумо гӯем мо гуфта метавонем ки дуру дароз аст?
хайнро ман гуфта наметавонам. Инро бояд мардум гӯянд, бояд мардум баҳо диҳанд. мақсад шумо ҳаминро дуру дароз давом медиҳед? бале, агар насибам бошад. Агар шавҳарам мунегӣ накунанд албатта. бобати шавҳар ки гуфтед, акои азизи мо паси камера ҳастанд ва барои фароҳам овардани ин қадар шароит ба он нафар ҳам раҳмат мегӯем ки моро қабул карданд ва барои мо ин қадар шароит фароҳам оварданд ки то мо як суҳбати эксклюзивиро манзури ҳаводорони мижгонаи мирзо гардонида бошем. вақте ки шумо яку якбора аз назари мардум гум шудед, ҳар гуна овозаҳо паҳн гардид. Намедонам то ба гӯши худатон омада расид, не бемор шудааст, беморӣ вазнин будааст. аз баъзе саволҳои ман хафа намешед, чунки он овозҳое ки паҳн гардида буд вазифаи ман ҳамин ба соҳибаш расонидан. ба ин хотирам аз ман хафа нашавед. бемор шудааст, вазнин будааст, то ба ҳадде расид ки гузаштасанд, гуфтанд илоҳо умратон дароз шаваду. ҳамин гуна овозҳо то ба гӯши шумо мерасиданд умуман? албатта, барои чӣ не? ҳатто худи одамон занг зада мегуфтанд ки шумо зиндамӣ? мо қариб ҷаноза рафтагӣ будем. ин хе ҳолатҳоям шудагӣ буд. рости гап ман хафа намешавам. ман ягон каса чӣ кардан намехоҳаму. лекин хушбахтона ман зинда, саломат, соҳиби оила ва баъзан хандаам меояд ки вақте ки анами саҳифаи инстаграма нав шудагӣ будам, ақаллан дар личкаи худам не, дар комментарияҳо менавистанд ки инои ман гузаштагӣ гуфта шундаму менавистанд. ва ман менавистам не, ман бо ҳамроҳи шумоён, ман ҳамин ҷо зинда, ана ҳамин ҷаҳо гаштиям менавистам. дуруст, то як андозае ин гапо дуруст буд, чунки ҳама медонанд ки ман бемории сахт аз сар гузарондам. то ба ҷарроҳӣ омада расид. дар шаҳри Москав будам, дар он ҷо ҷарроҳӣ кардем. чанд маротиба? як маротиба. дар умум як маротиба ҷарроҳӣ? бале, дар Москав. ин ҳамон беморие ки ҳамон вақтҳо шифои худро ёфт. тамом, дигар баъд аз ин ман ягон хел беморӣ надорам, ман намурдам. хафа намешам гуфтед? яъне ки имрӯз шумо хафа намешавед аз ҳамон овозаҳо? ҳамон вақтҳоам хафа намешудам. ҳамон вақтҳоам хафа намешудам, чунки гуфта истодам ки то андозаи ин гапо рост буд. барои чӣ хафа шавам? масалан ин тӯҳмат набуд, ё ки масалан бадном накарданд. рӯафтодакунӣ набуда, масалан ҳақиқат буд. ман фаҳмидам ки мардум сӯхта истодаанд. масалан аз дилсӯзие маро гуфтанд ки бемор аст. ин масалан онҳо хурсанд шуда ин гапа намегуфтанд. аз хавотирӣ буд. бале. хуб, агар шумо зид набошед, биёед дар бораи ҳамин бемории шумо андак як суҳбат кунем, чунки чӣ беморӣ буд, шояд баъзан нафарон имрӯз бо ҳамин беморӣ ҳам рӯбарӯ бошанд. бале, бисёриҳо муроҷиат мекунанд. дуруст. чӣ беморӣ буд? ин беморӣ диагнозе ки соли 2006 ба ман монданд. тромбоцитопеническая пурпура. ин як таркиби хуне ки ба ҳамдигар мечаспонад. ин шахшавии хун не, ин глюкозаи хун не, ин гемоглобин не, ин як чизи дигар. ин дар ҳамон ҳолате мешавад ки масалан якбора сахт тарсӣ ё дар вақти синни балоғат расӣ, дар ҳамин ҳолатҳо метавонад ин бемориро кас чӣ шавад, гирифтор шавад. намедонам аз кадом сабаб бошад. масалан аз 100 кас як кас агар баъди ҷарроҳӣ сиҳат шавад, хай намедонам аз кадом сабаб бошад, ман сиҳат нашудам баъд аз ҷарроҳӣ. рафта рафта бо гузашти солҳо, бо мурури замон, намедонам аз чӣ бошад, худ ба худ ин беморӣ гум шуд. худ ба худ ҳамон тромбоците ки дар таркиби хун мешавад паст буд. аз сабаби ҳамин аз бинӣ, аз даҳон хун мебаромад. хун намеистод. вақте ки ягон ҷое мебурӣ, хун намеистод. ҳамин чиз паст буд. вақте ки мо табобат мекардем, як баланд мешуд, бо паст мешуд. ин лейкоз неч, хеле ки ҳамагон мегӯянд. ман парок сердце набудам. тромбоцит ин як таркиби нозуки хуне ки бояд пайдо шавад. масалан чӣ корҳое ки накардем,
чӣ хел табобатое ки нагирифтем мутаассифона бенатиҷа буд. Баъд аз он ки ман калонтар шудам, то вақти оиладоримам кам кам буд ин русна мекунам. баъде ки оиладор шудам, соҳиби фарзанддор шудам, ман ҳатто намедонам ки кай ман анализ супурда будаму кай травматисти ман паст буд. худ ба худ бо мурури замон кам кам шифо ёфтам. ҳама воима мекарданд ки ин фарзанддор намешаваду ҳархе гапо буд. Не, ман худоро шукр 2 фарзанди солим ба дунё овардам. ҳамин табобат чанд муддат давом кард? Тақрибан 10 сол, 12 сол. 10-12 сол давом кард. ҳамин замони гирифтор шуданатон чанд сола буде? 15-16 сола. 15-16 сол. Аммо бодо духтурон нагуфтанд ки ин ирси аст ё ин ки яго агар амаку тағои ягон нафар хештобаре гуфтанд, пурсиданд, лекин ҳамаш инкор мешуд. Сарчашмаи ин бемория мекофтанд, намеёфтанд. Аз чӣ бошад, аз чӣ бошад, кай шифо меёфта бошад, ҳамаш бенатиҷа буд. Намефаҳмидем ки сабаб дар чист. Дар шаҳри Москав табобат гирифтам, дар Урумчии Хитой табобат гирифтам, дар ҳамин ҷо чандин солҳо. Ва рафта рафта худ ба худ ин беморӣ гум шуду ҳатто аз одамони солим ҳам солимтар шудам, гӯям хато намекунем. хушхабари соли навӣ аз мағозаи Topman. акнун тамоми либосҳои моро бо тахфифи аз 30 то 50% харидорӣ карда метавонед. масалан ин либоси зимистона нархи пешинаш 1500 сомонӣ. ғайр аз ин бахшида ба соли нави милодӣ мағозаи Topman барои ҳар як хариди шумо як хушбоӣ тӯҳфа мекунад. суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Мир. тахминан барои барқарор намудани саломатии мишкони Мирзо чанд миқдор маблағ харҷ шуд? беохир гуфта наметавонам. буд рӯзҳое ки масалан ба маблағ танқисӣ мекашид оилавӣ? бале, будам, лекин ёдатон омад? вам бороться, когда имрӯз кӯхдашон бисёри беморид. ҳамеша паҳлӯитон модар буданд? модарам бисёр мубориза бурданд бо ҳамин беморӣ. баъзан мегуфтанд ки ман ҷони ина харида мондам. ягон чиро жилет намекарданд. ҳамин замони табобат, замони сафарҳо барои табобат, замони ҷарроҳӣ, ҳамин ноумедӣ шуморо гоҳо бошадан фаро мегирифт? Не, ягон бор. ягон аст? ягон бор иха шудагӣ набуд ки ман тамоман мемурам, ман дуруст намешам, маъдо. ягон бор ин ҳолат шудагӣ набуд. ҳатто дар шаҳри Москав чунин ҳолатҳо шудагӣ буд ки вақте ки мизи ҷарроҳӣ мебурданд, 2 маротиба гардонда оварданд. яъне мо ҷарроҳӣ намекунем, ҳолаташ вазбин дар рӯи миз мурда нашудем ки. дар ҳамин ҳолата ман мегуфтам, ман намемурам, ман чӯ мемурам ки ман намемурам, ман мубориза мебарам, ман сиҳат мешам. ҳатто дар баъзе ҳолатҳо мегуфтанд ки аз ман пинҳон ба модарам баъди 2 рӯз мемурад, баъди 1 ҳафта мемурад, тайёритон набинидо. дар Москва ҳамин будьте готовы к худшему, к сожалению мы не можем помочь. анахе гапо мешуд. соати ҷарроҳӣ дуру дароз буд? намедонам, акомо модарам медонад. як дору то 5-6 соата мечакид. дастон монда мешуданд. ҳамон рӯзҳои вазнин зиёд ба хотиртон меояд? не он қадар. ман имрӯз бо чӣ худатонро овора мекунед? умуман ба ёдам намеояд. баъзан мешавад ки вақте ба ёдам меояд мегӯям воли ман бечора. ман мегӯям барои чӣ ман бечора? ман хушбахтам. имрӯз ман
бар зидди беморӣ ғолиб баромадам. Барои чӣ ман волума бечора? Не ҳаргиз. Ман имрӯз хушбахтам. Имрӯз фарзандони солим дорам, шавҳари меҳрубон дорам, оилаи солим дорам. Барои чӣ ман гиря карда ёд карда шинам розоя? ҳаргиз. хуб баъди шифо ёфтан, баъди масалан пурра хотиратон ҷамъ шуд ки масалан ҳамин беморӣ аз шумо дур шуд, то ба имрӯз мабодо бо ҳамин гуна инсонҳое ки ба ин гуна беморӣ гирифтор шудан рӯбарӯ шудед, ҳамсӯҳбат шудед? Мабодо? Бале, чандин борҳо менависанд, ба ман занг мезананд, меоянд. Чандин нафар охай номашон намегӯям, шахсияташонро ошкор намекунам. Чанд нафар мебаромаданд. Ман мегуфтам вақте нагузарондон баред ҷарроҳӣ кунед. хай ин як ҷарроҳие ки фақат табибон инро тавсия медиҳанд, лекин ман мегӯям ба тромбоцитопения зуд ғолиб мебарояд, анамино иҷро кунед. Равед ҷарроҳӣ кунед. Буданд чанд нафаре ки баъд аз ҷарроҳӣ мегуфтанд хайрият кардиян. Хайрият кардиян. раҳмат шуморо ки ҳамин маслиҳата додед. Хайрият ҷарроҳӣ кардиян, нима имрӯз нааст. арзиши ҷарроҳӣ гарон намабуд? Дар ҳама ҷо ҳар хел. Дар шаҳри Москва мо бисёр сарф кардем. Хай намегӯям чӣ қадар. Намегӯям чунки вай соли 2009 буд. худатон қайд карда гузаштед ки масалан замоне ки шумо ба ин беморӣ гирифтор шудед, оиладор набудед ва ҳатто овозаҳое буд ё гуфту шунидҳое буд ки ин фарзанддор шуда наметавонад бо ин беморӣ. ҳамин оиладор шудани шумо чӣ муносибат? Масалан ҳамсари шумо ё хонаводаи ҳамсари шумо натарсиданд ки духтарака келин када мегӯям ин фарзанддор нашавад? Чун худатон медонед дар минтақаи мо ё менталитети мо ҳамин гуна аст ки оиладор ки шуд бояд вай фарзанд бинад. Дуруст ҳами хел охи. Буданд ҳами хел гапу калочаҳо. Лекин аз ҳамин ҷиҳат шаварамро хеле ҳурмат мекунам ки ба ягон сухани ягон кас гӯш накарда. Гуфтам ман мегирам, гирифтанд. Қаҳрамон. вақте ки шумо оиладор шуда аллакай пурра табобат ёфта будед? Не, намедонам ман кай ин беморӣ аз ман дур шуд. барои худатон аён нест? Аниқ гуфта наметонам. Бале, чунки вақте ки ман оиладор шудам, ман вақте ки аз духтур мегузаронанд ку, ҳамон вақто аллакай анализҳои ман бисёр хуб буданд. Лекин хавф буд, албатта хавфаш буд. баъд аз вай вақте ки мешавад кунанд дар вақти ҳомиладорӣ анализ месупорану ташхис мекунанд, дар ҳамон ҳолатҳоям нақс буд. қабл аз оиладор шудан аз саргузашти шумо пурра хабардор буданд? Бале, пурра хабардор будам. ман ягон чизашо рускадагӣ набудам. ҳамаша медонистам шавҳарам. яъне худатонам ошкоро гуфта будед қабл аз оиладор шудан ки ҳамин гуна рӯзҳо буд ва ҳамин гуна шуданашам мумкин? шуданаш мумкин накун, ин дар дасти мо нест, лекин аз ҳамаш бохабар будам. акун ҳамаш то ҳамин майдашанию хай умуман бохабар будам, медонистам. ман ҳамаша ба ғайр аз он ки худашон медонистам, ман боз гуфтагиам будам. одатан санъаткор мегӯям иштибоҳ мекунам. ин табиист ки дар зиндагӣ масалан инсонҳо ҳамдигарро дӯст дошта ё санъаткорро ҳамдигарро дӯст. дар шумо ин гуна набуданд мабоdo ё буд? бахшиш ки ман кунҷкобӣ карда истодам, ин вазифаи ман аст. инро ҳамсари шумо ҳам мефаҳманд ва бинандаҳои мо ҳам хуб мефаҳманд. чӣ хел ҳамин биёед камтар ошкоро ҳарф занем, муҳаббат чӣ хел пайдо шуд, чӣ гуна шуд ва пешниҳод аз тарафи ҳамсаратон ба шумо чӣ гуна шуд? ман намедонам гаминеме. камтар дар ҳамин бора ҳам ошкоро гуфтанд ки агар шумо мана идеали худ бинед, оиладор шавем. баъд аз он ки ба хосткорӣ омадам ба хона модарашону хоҳарашон, аллакай хонагии ман бохабар буданд. ман аллакай гуфтагӣ будам. ҳамин гуна мо фотиҳа шудем, баъд аз он оиладор шудем. оилаи ҳамсарам хусусан айҷонам, хуштомадам, яъне ки бо ман хеле меҳрубонӣ мекарданд.
бисёр дӯсташон медоштам, худо раҳматшон кунад. Мегуфтанд ҳамин ҳар саҳар ассалом аяҷон нақсхо рафта хестид мегуфтанатон да ман ҳамин настроениҳом нағз мешад мегуфтам. Ва аз ин ҷиҳат оилаи ҳамсарам низ хеле дастгирӣ карданд, модарашон хусусан хоҳарашон хеле дастгирӣ карданд, оилаи ман низ. хуб то замони ҳамин оиладор шудан ҳамин муҳаббати шумо умри чанд вақта дошт? сола бошад ё моҳа бошад? то замони оиладор шудан муҳаббати мо байни ҳам дига аз они ва ёй намедонам, аз они ман ҳамон буд ҳамон монд. не ҳамин чанд сол ё чанд моҳ ҳамин қабл аз оиладор шудан? 2 сол. Лекин мо зуд фотиҳа шудему, баъд аз фотиҳа бисёртар дар сафарҳои хизматӣ будам. Дертар оила доштем, баъд аз 2 сол оила доштем. замони оиладор шуданатон чанд сола буд? Нагӯям мемеша. хуб қабул. Шавҳритон чанд сол будам мешад соли? фарқ байни шумо зиёд аст? 2 сол. 2 сол зиёд не? мабодо бо саволҳои мо хаста накардостем, чунки шумо чанд сол аст ки дар суҳбати ҳамкасбҳои мо набудед? Не. мана аз соли 2014 бошад 24 давоми 10 сол инҷониб ҳамин Мижгони Мирзоро фаромӯш накарданд. муҳаббати Мижгони Мирзо аз дилашон дур нашуд. ба онҳо арзи сипос. Бале, дуруст гапатон, чунки ман фикр накардам ки инқадар ҳама пазмон шуданду, инқадар мекованду, инқадар дараки маро намеёбанд. ман интизор набудам аз ин чиз. рости дар ҳайрат мондам вақте ки ҳама баробар подписатсия кардану, ҳама комментария кардану, куҷо шудеду, куҷо будед. ман дар ҳайрат мондам. ман гуфтам аҷоиб. ҳамин табиист ки масалан бо гузашти 1 солу 2 солу 3 сол вақте ки санъаткорҳо аз назари мардум дур мешаванд, мардум ҳамин гуна шудаанд, ҳама серкор, ҳама зиндагии худро доранд, ҳама инсонҳоро фаромӯш мекунанд, яъне ҳамон санъаткорҳоро фаромӯш мекунанд. чаро бо гузашти 10 сол шуморо ҳанӯзам фаромӯш накарданд? ман албатта дар аввали суҳбат қайд кардам ки аз ин бармеояд ки онҳо маро на ҳамчун санъаткор ёки чеҳраи шинохта, балки шахсияти маро дӯст доштанд. маро ҳамчун як инсон, як шахс дӯст доштанд ки новаста аз он ки дигар рӯи саҳна намебароему, дигар бо суруд онҳоро пешвоз намегирам, фаромӯш накардам. ман бовари комил дорам ки хайн албатта комментариҳо зиёд мешад. ин ба ин чиз мо одат кардем. албатта ин хел саволҳо мешавад ки ба саҳна барнамегардедми? дӯстони азиз, ба саҳна барнамегардам, лекин ман бо шумо ҳастам. дар ҳамин саҳифаҳои иҷтимоӣ фаъол мешавам, боз ҳам аз ин фаъолтар мешавам. шуморо хушнуд мекунам, лекин бо дигар эҷодиётҳо интизор бошед. саломат бошед. пурсидан айб надорад, мабодо ҳамон рӯзҳои гузаштаро гоҳ-гоҳ ёд мекунед? пурсидан айб надорад гуфта расо пурсидед? не. хоб ёд намекунед? ёд намекунам, рости гап ёд намекунам. кушоду равшан гӯед, гуфтед кушоду равшан. то ба имрӯз ягон ҳамкасбҳои шумо ё ононе ки нав қадамашона ба ҷодаи санъат мондан суруди шуморо хонданд? гоҳ-гоҳ мешунидам, бале. аммо ба таври клип набуданд? шояд дар тӯйҳо бошад? аниё гуфта наметавонам, лекин баъзан намехе овозаҳо мешуд ки ёки дар ягон ҷо ягон кас мегуфт ки фалон кас суруди шуморо хонд я на, лекин шумо бо ин не мешуд. дар охир намедонам, худам надидам рости гап. аммо ягон нафарашон ба шумо набаромаданд, яъне занг назаданд ки иҷозат медиҳед ки ин суруд? не, ягон бор. мана ҳозир вақт аст, ман аз номи онҳо пурсам, агар мабодо хоҳиш пайдо кунанд, агар имконият доранд ки хонанд суруди шуморо? бемору марҳамат. мо чанд лаҳза қабл дар бораи ҳамсари шумо ҳарф задем. кам мебинем одатан ки ҳамсарҳо ба ҳамсарҳояшон ягон сухани дилашон нагӯянд.
хай албатта кушоду равшан ҳозирам мегам ин ягон ҷои рӯз карданаш нест. шавҳари азизам, Тажбек, ҳозир мо вақти ман тажбек мусиқии романтик мебонем, давом диҳед. аз ҳамаи дастгирии шумо миннат дорам. шумо кундаро аз худ наравиду. марди орзуҳои ман ҳастед. ман шуморо бениҳоят дӯст медорам. шумо ин нағз медонед. ман қариб ҳар рӯз мегӯям. ва хитобатан медиҳам. ҳама дигарро нигоҳ накунед. баъди ҳамин қадар суханҳои самимии шумо, баъди ҳамин қадар суханҳои аз дил баромадаи шумо, медонед ҳозир бинандаи мо як савол ба онҳо тавлид кард ки ҳамин хонаи миёнаи Мирзоян ҷанҷолӣ зену шавари бешарӣ бошад меифта бешарӣ тамоман беҷангу ҷанҷол зиндагӣ мекунем гуфта наметавонем, чунки беҷангу ҷанҷол зиндагӣ мекунем, лекин нофаҳмиҳо мешаванд албатта. чунки вақте ки нофаҳмӣ намешаваду фикри ҳамдигарро гӯш намекунем, мо ягон масъалаи ҳал карда наметавонем. албатта барои он ки як масъала ҳалли худашро ёбад, фикри худашонро мегӯянд. ман масалан норозӣ шуда фикри худаман, ёки ваё норозӣ шуда фикри худашонро мегӯянд. баъд мешавад нофаҳмӣ. ва дар натиҷа 2 ҳафта аз ҳамдигар арӯз мекунем. не, мо 2 ҳафта аз ҳамдигар арӯз карда наметавонем, чунки хоҳем нахоҳем аз ҳамдигар вобастаем. мишбон уже ме чизе кади ёки дадаш фалон пул карнама мепартоид мешавад. ин хоҳ нохоҳ барои ҳамин мо 2 ҳафта бо ҳам гап назада наметавонем. ҳамин хеле хай акун зану шавҳар аз қадимулайём байношон як рақобати пинҳонӣ дорад. лекин албатта оила, муҳаббати фарзандон, муҳаббати зану шавҳар ғолиб мебарояд. бигзор ҳамеша ғолиб барояд. бигзор. таъмири хонаи шумо давом дорад. навбати насб намудани ҷиҳозҳои сантехникӣ омад. марҳамат ба мағозаи сантехникӣ Современный дом. тамоми чизҳои лозимиатонро аз ин ҷо пайдо карда метавонед. бояд гӯем ки ин ҳама истеҳсоли давлати Турсия, Чин, Россия ва Ӯзбекистон буда сифати хеле баланд дорад. агар ҳама хариди шумо аз мағозаи мо бошад, пас бурда расонидан яъне доставка аз мо. суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, Ҷумабозор, мағозаи сантехникии Современный дом. телефон дар экранҳои шумо. ташаккур мегӯем ба ононе ки ҳанӯзам моро тамошо доранд ва мо ҳаракат дорем, талош дорем ки он саволҳое ки барои шумо шавқовар аст аз ҳаёти мижгонаи Мирзо шумо донистан мехоҳед, мо ҳаракат карда истодем ки пурсон шавем ва барои шумо ҳам раҳмати калон ки бо ин қадар суҳбати самимӣ дар паҳлӯи мо ҳузур доред. ба шумоам раҳмати калон ки ҳамаша кушода додид. саломат бошед. ҳозир як чизи дигар барои ононе ки моро тамош карда истоданд, ман фикр мекунам ки ҳозир як савол ба сарашон давр мезанад ки ҳамин мишгонаи Мирзо майлаш аз саҳна дур, аз назари мардум дур, ҳамин ҳар рӯз бо чӣ кор машғул? корҳои хона ҳамчун модар як тараф. бале. бо чӣ корҳо шумо машғул? ҳозир ман шабакаҳои иҷтимоии худро рушд дода истодам ва дар баробари ин чанд соҳибкорон, чанд нафарон шинос занг зада хоҳиш мекунанд ки масалан як маводи маро мехоҳем ки шумо ба саҳифаи худатон монед, таблиғ кунед, реклама кунед. ин ягон касбу кори ман не, масалан фаъолияти ман нею. барои кӯмак, масалан кӯмак мекунам барои рекламашон. хай асабиён ки ҳоло ҳам эҷодкорӣ дар ман ҳаст. бо баробари ҳамаи ҳамин дар литсеи духтарчаам Маҳастихон бисёр маро ҳамчун модари фаъол эътироф мекунанд. ба ҳама масъалаҳо маро даъват мекунанд, маслиҳат мекунанд. бо ҳамин корҳо машғулам. ягон кори аниқ нею серкор. бизор ҳамеша серкор бошед. дигар шуморо нороҳат намекунем.
ناراحت نکردید ناراحت نکردیم، اما بودو. همش ناز. در سال 2025 مبادا باز امکانیت می شود که در صحبتی ما باشید. خیلی در نصیب باشد می شود، برای چی نه؟ من گفتم که همه وقت در این خانه ما باز است برای مهمان ها، خوش ژورنالیست باشند، خوش ژورنالیست نباشند. من فکر میکنم که در انجام سال 2024 این یک مصاحبه یا گویم اینترویو اکسکلوزیوی بود، برای که با گذشت این قدر سال ما سیمای شما رو، صحبت شما رو، فکر و اندیشه های شما رو توسط برنامه‌مون منظوری هوادارانتون گردانیده ایستادیم. البته خدا ما رو خوشبخت می‌سازه. تشکری زیاد. شاید در پایانی نوار پیدا شود که همین سوال ندادید ده، همینش نپرسیدید ده. من میدونم بیننده ما اینقدر زیرک هستن و اینقدر طلباتشون زیاد است که میخوان که همه چی رو دانن بفهمن. توسط برنامه ما در صحبت‌های آینده حرکت میکنیم، تلاش می‌ورزیم که با صحبتی دور و دراز یا به اصطلاح ژورنالیست‌ها میگن صحبتی وسیع‌تر تشکیل کنیم. حالا باشه در همین جا خیر خوش میکنیم. سال 2024 رو با همین برنامه جمع بست میکنیم. تمنا میکنم که سال 2025 سالی هر یک بیننده های ما باشد و ما توانسته باشیم که در سال 2025 از اینم با موفقیت های زیاد نائل گردیم.